ростига ман худам шоҳиди ҳол будам. Як бародари тоҷик занг зад, гуфт барои праваи российский гирифтан ку 120,000 ман гирифтан, лекин фиреб мекардан. Ина автошкола. Ира главный директор школа тоҷики хидмат ина. Номуш форуҳа. Автошкола ҳоли дарс рафтиса, ина иншаллоҳ мерем. Дарс рафтиса иҷа дарс мегак. салом дуруд ба шумо бародаро ва хоҳаро, ба ҳар он нафаре ки дар Россия бародарои мода ин чиз мушкил буд. Алҳамдулиллоҳ мегам мушкил осон кун, касонро гум макун. Ина омадем ҳозир мо суҳбат мекунем, пеш аз навора тамошо кардан аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ин навора дастгирӣ бикунем, ба чӣ хотир барое ки фоидаи бародарҳои мо аст. Дастгирӣ бикунем, лайк монен, мнение худтон то ахира видеоро тамошо карда хулосатона дар зери комментария бинависен ва ҳамун бародарҳое ки дар ҳамин чиз бисёр мушкилӣ доранд ку дар ҳамун нафарро роҳӣ кунен то мушкилошон осон шавад. Ина бисмиллаҳ гуфта ёдгорҷон салому алайкум шинем раматне. Ина алҳамдулиллаҳ мешинем шумо чӣ хеле ки дидестен ҳамин правагирӣ бисёри баъд мушкил буд дар ҳамин Россия. Бештари ҳамин бародарои тоҷики мо ку ҳамида фиреб хӯрдагиянд. бовар кун, ман худам шоҳиди зиндаам. Як занг дадагия мега ака 120,000 ман гирифтам, права мекунем, гуфтан гум шиданам, тарафтан дига накардам, фиреб хӯрдам. Ба ин хотир имрӯз бародари тоҷики хидмон, ина автошкола, ина бародармон қати падаршон ҳаминҷа кишодагиянд, ҳам ба забони русӣ, ҳам ба забони тоҷикӣ шуморо мефаҳмонанд. Хулас дар рафти ҳамин барнома то ахири барномаро тамошо бикунем, мо қадиш суҳбат мекунем. Ҳар чизе ки мисол гап барои шумо зарур айку, барои права гирифтани российский мисол ҳамаша гап мезанем, иншааллоҳ дар рафти барнома шумо хуб када мефаҳмед. Хай ёдгорҷон, салом алайкум бори дигар. Ва алайкум ассалом. Ҳамин чанд сол инҷониб ки шумо мисол ҳамин кор фаъолият мекунед дар ҳамин соҳа? Аз соли 2010 якум бор омадем Москва. Ҳамин соҳаро хош шудем. Падарам администратори автошкола буданд. Баъд ҳамин кора нахстар фаҳмидан, дурни ҳамин кор ба даромадану баъд заместитель шуданд. Соли 2016 мо уже хати падар отдельно кушодем автошкола. Баъд то ҳамин рӯза ма худомо бидосим, худо ва шукр ягон киса фиреб намекунем, роҳи ҳалол, роҳи росткадӣ на илм метим бачаҳои худомова. Ҳозир тахминан 8 филиал дорем. Беҳтарин. Дар Москва. Анаки як суоле ки ҳозир шояд дар зери комментариям шавад ё ки ватсапотон иншааллоҳ мегзарон, доим ҳамин суол шавад. Мегӯянд ки мо ҳамин пулша тиему праваи моро гирифта битин. Ҳамин дар шумо чӣ? Мо тарафгири хеле чизон нестим. Умуман мо ҳамин дарс мегузарем роҳи қонунӣ. Роҳи чӣ гуна роҳи қонунӣ шуд? Як камак мефаҳмонед? Мебиён дарс мегузарем. Мо баҳои тайёр мекунем, роҳашо мегӯем ки кадом гаи рафтан дар кор, чӣ документҳои ҷамъбаст кардан дар кор и кадом поликлиника гузаштан дар кор. Бисёр бачаҳо ҳамин мебиён мегӯянд ки ҳамин сумашатим справкаи тайёр кардатиянд, сумашатим правои гронтиянд. Мо ин корро намекунем. Мо медонем куҷо клиникаи давлатӣ аст. Мо медонем кадом гаи қабул мекунад. ҳозира замонава госуслуги ҳаст. Любой иностранный гражданин метавонад барои худаш госуслуги кушода. МФЦ мерад мекушод. Баъд ёрдам мекунем, ман худам мегирам, телефонашона медарам, запис мекунам. Барои он ки бисёр бачаҳои худомо маълумот надоранд ин чизба. Мо маълумот дорем, ёрдам метем, дастгирӣ мекунем. Всё максимально просто, вот чтобы облегчить жизнь нашим ребятам, нашим соотечественникам, да, нашим землякам. И қоидаҳои роҳ ҳам инчунин ҳам хе. Знаки дорожного движения, да, вообще? Правила дорожного движения то же самое. Мо дарс мегузарем, ман ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ, он чизе ки нофаҳмон мешавад, ман ба забони тоҷикӣ тарҷума мекунам. лавзи худомо ки. Чӣ бародарам? Шараф. Чанд қача диҷа хондести? 2 ҳафта шуд. 2 ҳафта шуд. Чӣ хеле ҳамин хонандаш мекунам, хеле фаҳмода метавонанд? Чӣ хеле розӣ ҳастӣ? Розӣ ҳастем. Именно чӣ шуда? билетое ки омадем аввал боварӣ надоштем ки ҳамҷа экзамен мегирем, месупорем, права получат мекунем. баъд 1-2 рӯзе ки хондем уҷа маълум шуд. Фаҳмо шуд. ҳамун терминое ки мисол забони русӣ қатъияй нофаҳмояш шумода, бародармон бо забони тоҷикӣ шумода таҳлил кард. Ҳамин хел беҳтарин. розӣ ҳастӣ охир? хуш ба ҳол одаям. ана бародарам мегӯяд ки ҳар он нафаре ки ҳар бародари тоҷике ки мехоҳад ки дар Яндекс кор кунад, мехоҳад ки дар грузавӣ кор кунад, хулас праваи тоҷикӣ дора, мехоҳад ки алиш бикунад, фақат Б категорияи Б-ра ин бародарот шуморо омода мекунанд, экзаменда тайёр мекунанд, роҳӣ мекунанд любой гаи Москвада иншааллоҳ ки месупорен, фақат экзамена месупорен, Москва московский област. Экзамена месупорен, бе вождени праватона метиҳанд.
ба ин хотир ин чиз бениҳоят муҳим буд. Бештари аз бародарҳои мо бори дигар мегӯям ки ин мушкилиро доштанд, фиреб хӯрданд, баъзеҳош масалан мерафтанд дигар шаҳрҳои Россия то бигиранд, хеле расход мекарданд, то 150, ман медонам ки то 170 то 200 ҳазор российскиро чӣ кардагиянд, расход кардагиянд барои павишат кардани ҳамин правара. Ин ҳозир мепурсем ки ҳамин процесси 2 ҳафтае ки шумо дарс медиҳед чанд сум миқдори муайян мисол пулиш чанд қа бошад ки хай бародаро бештараш 40,000 сум. 40,000 рубле. 40,000 рубле. Дар давоми 40,000 шумо тайёр мекунем, мера экзамша меспора, гуфти гапо худаш меспора, правашам мегира гӯё. Бале. Ина дидем ки аллакай 110-120,000 фарқият кадиста. Номтон чия бародарам? Ассалому алайкум акаҷон. Номи ман Рамазон. Беҳтарин. Хушбахтон. Ман дидам ки ростига вақти дарс додан ямин бародар монда дар автошкола ана шуморам дидум да ҳами бигем ҳамин автошколаро чӣ хеш мо дастрас кардем? Ай ҷой уфти? Рости яке аз группаҳое ки бачаҳои худмон кор мекунанд, мо ҳамҷа даставка кор мекунем. Ба мо савед доданд ҳамин автошкола мақсад метавони рави хони бини. Ба ман вақти пулша фаҳмидам да ҳайрат ғалтидум чихе дар Москва дар 50,000 55,000 в общем общий қати правагирӣ ту метавони правагирӣ плюс со стажем мақсад ина ман фаҳмидам ҳайрон шудам. Баъд чанд аҳамият надодум, яке аз рӯзҳо камтар хадмат будем, бекортар будем. Баъд занг задем, акаи ёдгор занг задем, омадем пешаш, суҳбат кардем. Як дарс даштем, баъд бачаҳо асасно дарс да бачаҳои тоҷиканд. Баъд мо ако ман уже почти тамом кардам ки банаст ки иншалло экзамен дорам. Кай экзамен? Экзамен имрӯз мо духтур гузаштем. Бояд рӯзи панҷшанбе подача документ шавад дар ГАИ. Баъд ҳамрӯз иншалло ки баъде ки документҳои қабул карданд рӯзи экзамен аниқ мешавад. Беҳтарин дар ҳаққи бародарам як дуо кунем ки иншалло соҳ саломат бисозад. Иншалло ки ҳама касан дуо кунем, ба дуо бошем, барои ки одам ба дуо месабад. Дар масъалае ки он нафарҳое ки масалан праваи тоҷикӣ дорану иҷа меоянд мушкил мешашона, гражданство надоранд. Ҳамно метавонанд ки биёянд шумо тайёр кунедшон? Бале, метавонанд. Барои заминаи праваи тоҷикӣ ҳозир роҳи беҳтарин, роҳи осонтарин кардан қонун бировардан 1 апрел 2024 соли 2024 фақат экзамени теория спурида категории Б стаждор обмен карда мешавад. Категории С, Д, А ин дополнительно автошколаи хонда кушода мешавад. Автошколаи Моба, автошколаи Форвард метавонанд омада, гражданство фарқ надорад. Надора фарқ надорад. Худ гражданствои Тоҷикистон боша, Ӯзбекистон, любой давлат СНГ метавонанд омада аймо хонда. Яъне шумо тайёр мекунен, мисол рӯй мекунен шак ГИБДД, яъне ки ГАИ дар онҷа экзамен. Ҳам сопровождение на экзамене, ҳамаш мақсад то правои гирифтана полный дастгирӣ мекунем. Процесси дарсии шумо чанд қа меравад, чанд рӯз меравад? 2 ҳафта. 2 ҳафта меравад. Барои обмен? Бале. Барои обмен категории Б 2 ҳафта дарс мегузарем. Ҳар рӯз 2 соат вақт ҷудо мекунанд, бачаҳо акор мебиёнд. 2 соат дарс мегузарем, ман мефаҳмонам. 3 та ёки 5 та билет кор мекунем. Качество ба. Мақсад качество хубтарин шавад. Мо вақт ба нигоҳ намекунем. Мешавад ки дертар, мешавад ки тезтар тамом мекунем. Нам главное вот чтобы было качество и чтобы не допускали ошибок. Аз ин гуфта мешавам ки фақат шумо категорияи Б-да омода мекунед 40 билета мерава Б ами экзамена меспора правашам мегира. А категорияи С ёки дигарашда важдени ҳатман бояд меспора. Фақат Б-да намеспора тамом. Фақат Б намеспоранд барои он ки праваи тоҷикӣ дошта бошад. Ман як чиз нафаҳмидам. Шумо ҳозир гуфтем ки масалан шояд бародарам ин чиз заминчат кардан. Уҷа бародармон ёдгор гуфт ки муаллим яъне ки гуфт 40,000 шумо уҷа 55,000 гуфтед. Нархи дарсшон 40,000. Нархи дарсшон 40,000. Ва процесса шумо духтур мегзарен ёки дигар кора мекунен, инодам мисол пул меравад. Ино манамир ишша хитом меспорем. Пеш аинҷа мо омадем, мо в основном дар Тоҷикистонам ҳам хондем, ҳам такси задем, чанд шаҳрҳои дигар да будем. Уҷа ҳамин кор мо фақат такси шафёрӣ буд. Шафёрӣ. Баъд омадем Москва, рости гап мо чанд ҷо занг задем. Ёки намеша, ёки 200,000 зиёд. Ба ҳамин хотир мо гуфтем хай намеша, наша ки хай худованд яке дар насиб мо акай ёдгор раша. Шайтон умед, банда ба умед гуфтем. Бале, хатогӣ кардем. Бале. Хай баъд омадем, алҳамдулиллаҳ ози дарсо беҳад хуб. Маъқул шид. Мақсад ода маъқулай. Барои чӣ ки уже ман дар 3 минут, 3.5 минут полностью мақсад компютерои ҷа ки программаи ГАИ дора.
дараҷаи экзамена бехато уже сдал. Значит, ино барномаҳо, яъне программаҳошон ҳамон программаҳои гаия. Чӣ камон экзамен? Инҷа мақсад ки дарам ҳам мешунаванда камидор. Аввал қачимо кор мекунанд. Қатимо ҳам хе кадан. Қатимо кор кадан. Ба гуфтанд ки ба дидан ки мо дар саволо ҳама пеш ҷавоб метиҳем да. Мана вақте ки ҳар билета кор каданда савола мехонанд, нафаҳмидем ба тоҷикӣ мефаҳмонанд. Будам бачаи ӯзбекӣ ба ӯзбекӣ мефаҳмонанд. Мақсад ҳам билетҳоя кор кардем тичени як ҳафта, якним ҳафта. Баъд вақте ки мо тест ҷавоб додем, гуфтанд ки марамад компютер. Баъд мо фаҳмем ин компютерда ҳамун программае ки дар гаи бояд мо экзамен спорем, ҳамун программа ондаст. Дар ҳамин программа мо пеш аз экзамено баъд вақте ки рӯзи документатсия спорзарем, практика мегзарем. Штоби ҳамин страхе ки вақте ки мо гаи мерем, ҳамин страха, ҳамин тарса гира, ҳамин чиза ман фаҳмидам да. Аи шогирдо ҳоли акай уже дарса ба бисёрш тамом када гиранд? Инҳо уже бояд экзамен раванд. Сейчас у нас стадия проверки знания. Сейчас у нас идет подготовка к самому экзамену уже. Мы уже прошли полностью все билеты. У нас остается вот проверить знания. Худова шкур, экзаменуя ҳама вақт уже сдал, оценка сдал буспродуся. Ана ки суоли навбатии шумо дар ҳамин Москва фақат якта филиал доред? Не, ман уже гуфта будам. Адресашон гузаронид. Инҷа кадом адреса? Инҷа улица Дмитриевского, метро улица Дмитриевского, адреси автошкола, улица Светоозерская, дом 3. Баъд ҳаст Некрасовка, Новокасиноба аст, Жулебино аст, бисёр автошколамо аст. Агар ки бачаҳо хонданӣ бошанд, марҳамат биён. Баъд бисёр бачаҳои тоҷикои худомо ба тарафи Химки зиндагонӣ мекунанд, истиқомат мекунанд. Метрои Бабушкинский бо як филиал дорем, метавонанд ҳамунҷо рафта. Ҳамин мисол автошколада директори асосиш падартон? Падарам, Ҳабибулло номашон. Хушбахтон. Ма дуо мекунем ки худованд ҳама вақт муваффақ бошед дар зиндагӣ. бовар ки бародарон ина нигаҳ кардем се ки хай иншаалло ман рафти дарса қатишон будум, ҳози баъди видео мемонам. Фақат шумо ҳар чизе ки намефаҳмед ку дар ҳамин рақамҳо WhatsApp иншаалло вуҷуд дорад, занг мезанед, мепурсен, биёед иншаалло бародари тоҷики худмон ҳам дастгирӣ меша, ҳам шумода дастгирӣ меша, праваи российскиро мегирен иншаалло, любой точкаи Россияда мерен иншаалло, хо Яндекстай, хо дигар шишта праваи российски хати мегирен, кор мекунен. Ба ҳамин хотир ноумед нашавен, дастгириро фаромӯш накунен. Бозам мегӯм ки дастгирии шумо пешавии мо аст. ба дастгирии мо пешавии шумо аст. Мо бояд якдигар қати яктану якҷон бошем. Ба ҳамин хотир дар зери комментария чизе ки намефаҳмед бинависен, ман иншаалло бо қадри имкон мехонам, ҷавоб метиҳам ва дар ҳамин номеро иншаалло ки WhatsApp дорад занг бизанен ва ин наморо бигирен ба ҳар он нафаре ки ниёз ба ҳамин чиз дорад, ба праваи российски дорад, мехоҳад ки орзу дорад ки праваи тоҷикӣ дорад, мехоҳад ки праваи русӣ бигирад, марҳамат ина иншаалло ки биёяд пеш бародар монда бихона ва правара бигира, як дуо дар ҷони мо ҳам бикунам, дар ҷони бародаро бикунам, иншаалло нуран алорум бошад. Видеоро то ахира тамошо кунед. Ман вақти дарса бо иншаалло ки мемонам дар шумо. Мисол дар охири видео чӣ хел дарс гузаштисиян ҳамаша хаиқа мегузорам. Бачаҳои мо ҳозир бисёр подстави чӣ шудаем. Фиреб мекунанд шумо. Вақти ягон ДТП меша, ягон чӣ меша, мақсад грузит мекунанд ки имзомо ва протоколам намехонад. Ягон чӣ намекунад, имзои вай мондагӣ дар сари хидиш меша. Ё лишени прав, ё штрафи калон, ё выдворение. Ин чиза практикаи худмо. Баъд гуфта мегзарем ки як чизи важне, бачаҳо касе ки доставка кор мекунад ба праваи тоҷикӣ, ман худум лично бачаҳое ки қатимо кор мекарданд, рейдо дар ҳал диданд ба праваи тоҷикӣ, қабидан гишто доставка, мошиношонро бурдан бахкам карданд, штраф карданд. Оказывается қонун буромадагӣ ба праваи тоҷикӣ ягон услуга мумкин нест кор кардан. Барои ҳамиқа мо заинтересован шудем, сар кардем правакиро. Ба ҳамин хотир ин як совет барои бародароне ки мақсад камтар бепарворанд ё он ки намедонанд, ҳамин кора ҷиддӣ хабар. Итак, смотрите. Регулировщик имеет три положения. Это положение шага. Первое положение – рука поднята вверх. Вот. У нас показано. Рука поднята вверх. В этом случае все, без исключения, должны остановиться. Говорят, хама джушписта. И пешеходов, и машинов, и трамвай. И все, кто находится на этом перекрестке. Если право... Регулировщик хама вахт, дасти роскади кормят на жезл, боят дасти росташ побошат. Дальше. Правая рука вытянута вперед. В этом случае, что у нас обозначает? Те, кто находится спереди, напротив. Вот я образовал стенку, D-wall. И Г-образный
поворот. То есть вы можете двигаться только направо. Понятно? Если я к вам стою правым плечом, то движение в этом случае запрещено. Если я буду к вам стоять задом, то же самое, движение запрещено. Если я буду к вам стоять левым плечом, китвичап, в этом случае вам разрешается движение в любом направлении. Любой тараф автоматон, хойтон дасти чап, хойтон дасти рос, хойтон разворот, хойтон прямо. Левое плечо разрешает движение в любом направлении. Да. И это только в одном случае, если правая рука вытянута вперед и левое плечо смотрит на вас. Вот только в этом положении вам разрешается двигаться в любом направлении.